ошкор гап мезанам аз ҳукумат ягон зара ягон шикоят надорам. ман ҳамчун як фарзанди ин ватан дар берунам хизмат мекардам, ҳозирам хизмат барои мардум хизмат мекунам. дар ҳаққи калон доим дуо мекунам, дар берунам дуо мекардам, ҳозирам дуо мекардам ки худованд ҳамин подшоҳи мо як умр подшоҳ бошад ва хизмати ҳамин халқ қабул кунад. фақат як чи орзу дорам ки худованд ҳамаи маҳбусҳоро берун озод кунад, назди фарзандошон раванд. шумо чи амалат? ман ҳамчун домло будум, мулло будум, дарс мегуфтам. куҷода? ҳамин Душанбеда. ман як умр дар мазҳаби Муъаззам хондам. 30 сол ман ҳамчун Мавлои Сироҷиддин ман ягон хел на салафиро медонам, айчира ман дар мазҳаби Муъаззам як умр хизмат кардам, бозам хизмат мекунам. бозам ман мегӯям ки ягон шикоят аз ин ҳукумат. писаратон? писарамон ҳамиҷ аст. писаратон чанд сол аст? писарам 21 сол аст. ваям бо ҳамин? ваям бо ҳамин. яъне чӣ бо чӣ? бо ҳамин. бо ҳамин яъне ки аз масҷид бо салафия? ҳамин хело. чанд сол? 5 сол. худ 7 сол, писар ман 5 сол. умед дорам ки иншааллоҳ аз худо шаб рӯз ман дуо мекунам ки худованд президенти моро нигоҳ бидорад, афв диҳад ки фарзандои мо бароянд.